Салом ба ҳама, хуш омадед ба канали мо. Боз як бозии нави дигар барои пулкоркунӣ дар телефон силка барои бозӣ дар поёни видео мешавад. Дар ҷо мо ҳамин коробкачаҳоро мекушем ва дем хеле куклаҳо пайдо мешавад, боиси ҳамиҳо мо метавонем пулкор кунем. Айна биёед ча мекушем. Айна якта дута зиёд шид, ҳамихел мо пулкор мекунем. Ина ҳозир мо тамом шуда ва агарам хеле куклачаҳоро пайдо кунем, дар поён ҳамин коробкачаро интихоб мекунем. Аҷа мегӯяд ки ҷо нарасидеса ва ҳамин қадаре ҳозир шудам ва мо метавонем ҳар дамиёро якҷоя кунем ва ҷоро холӣ кунем ва ин калонтар мешавад, фоида ба мо бисёртар меорад. Ва ина ман як раунча гузаштам 80 танга 30 рубин кор кардам. Агар бихоҳед ки пулкоркунитон як баробар зиёд шавад, ба ҷои 80 танга 160 танга кор кунед, ки ба ҷои 3 рубин 6 рубин кор кунед. Ими X-ро зер мекунед, шумо дар реклама нишон метавад ва пулкоркунии шумо як баробар зиёд мешавад. Маҳкам мекунем инҷаро ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. Дар болои ҷо баланси моро нишон саи баланси бозимонае ки мо метавонем ҳамин бозишуҳоро ба воситаи ҳамин баланс мо бихарем. Ва ин тангоие ки дидеса 222 танга ин пулҳои ҳақиқие ки мо метавонем ҳамин тангаҳоро ба пули ҳақиқӣ алиш кунем. Дар ости ҳамин баланси ки танга ҳаминҷа зер мекунем. Дар ҷо якчанд намуди пулкоркуниро моро нишон деса. Якумш ҷа плюс 10 кг, яъне ки мо метавонем реклама тамошо кунем. Дар як рӯз 16 бор реклама тамошо карда метавонем. Ва ҳам рекламаро тамошо кардем 10 танга дар ҳар як рекламамон пулкор мекунем. Ва ин хеле дар экран зер мекунем. Мо дар реклама нишон деса, аз тарафи дасти чап бошад таймерша нишон деса. Ҳамиш дад мекунем ки таймерш бучад. Таймерш бучид метавонем рекламаро маҳкам кунем ва танга кор кунем. Тамом ина таймерш бучид мо метавонем рекламаро маҳкам кунем. Хеле аз тарафи дасти чап угли боло рекламаро маҳкам мекунем. Ман рекламаро маҳкам кардам 10 танга кор кардам. Хеле окейра зер мекунем, бо ҳамин хел тамошо кардан мегирем дар як рӯз 16 маротиба. Ва ман як бор реклама тамошо кардам, инҷа 1/16 буд, яъне 15 бори дигар реклама тамошо карда метавонем. ё ки метавонем реклама тамошо кунем, ишам ҳамин хел дар реклама тамошо карда метавонем ва 5 рубин дар ҳар як рекламамон кор мекунем. Барш дабоша инҷа нишон додааст ки бо воситаи рубин мо метавонем минут бихарем, яъне ки пулкоркунимона зиёд кунем. Ва инҷа дар хошина нишон додааст 160 ба 100 мешавад, баъд 500 мешавад. Аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем инҷаро ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. Дар боло ҳамин значоки сурата интихоб мекунем. Дар ҷо мо метавонем дизайнмон дигар кунем ва ҳозир ин хел мондаги мо агар ҳамин юза истифода барем ва дизайнмон дигар мешавад. Ва дигарош боша пула ки датаи аввалаш бипула, дигарош боша бо воситаи рубин мо метавонем ҳамёро алиш кунем. Ва бо ҳозир истифода мебарам дигар меша, ина дидед сурати шкаф шид. Аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем инҷаро ва мо ин бозимо ина дидед дизайнераш дигар шид. Дар боло ҳамин значока интихоб мекунем. Дар инҷа рам ҳамон рекламаро моро нишон саи ки метавонем бо воситаи реклама танга ё ки рубин кор кунем. Яша маҳкам мекунем ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. Дар боло ҳамин значока интихоб мекунем. Дар инҷа моро коробкачаро нишон додааст ки коробка маҳкам аст ва мо метавонем бо воситаи реклама ҳамин коробкаро бикушоем ва бибинем ки чанд қадар пул дар инҷа кор мекунем. Опена зер мекунем ва мода реклама нишон метавад. Тамом рекламаро тамошо кардем. Аз тарафи дасти рост угли боло мода нишон додааст ки метавонем рекламаро маҳкам кунем. Рекламаро маҳкам мекунем. Айна 12 танга кор кардам, окейра зер мекунем. Дар поён боша таймерша нишон додааст. Баъди ҳамин таймер бучида бо метавонем дуюмбора рекламаро тамошо кунем, бо ҳамин хел пул кор кардан мегирем. Айна опен пайдо шуд. Бо метавонем реклама тамошо кунем ва танга кор кунем. Аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем инҷаро. Дар боло ҳамин значока интихоб мекунем. Дар ҷо мо чарха то метавонем таври автоматӣ мо метавонем мумкин танга бигирем, рубин ё ки вақт бигирем. Ва ҳамин спин бояд ки ина ма 7 бор реклама тамошо кардам, чарх то хӯрдаги. Агар ҳамин шумо 6 бор амира тамошо накунед, реклама тамошо накунед, чарх то нахӯрад, шумо пулотон гирифта наметавонед. Правилаи бозӣ ҳамин хел ки 6 бор бояд ҳамин чарх то хӯрдаги бошад барои пул гирифтан. Ва ҳамин рости камерада зер мекунем, мо дар реклама нишон метавад. Дар инҷарам ранги дигарош рекламаро тамошо мекунем, ждад мекунем ки таймериш бучава. Ва ина аз тарафи дасти чап угли боло таймерша нишон сай 2 3 1 ва ина ҳозир таймериш буд мешавад. Тамом таймериш бучида аз тарафи дасти чап угли боло метавонем рекламаро маҳкам кунем. Ва ина мо чарх то хӯрд 5 та рубин кор кардем, окейра зер мекунем. Ва инҷа да 8 та шидаг ҳамин 8 бор ма реклама тамошо кардем, чарх то хӯрдаги ва ма кор кардем. Дар як рӯз мо метавонем 20 бор чарх то хӯрда реклама тамошо кунем, пул кор кунем. Аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем инҷаро. Барое ки бозии шумо гум нашавад, пулотон гум нашавад, шумо бояд ки дар ҳаминҷа ҳамин значока интихоб мекунед, бо воситаи Google аккаунтон регистратсия мекунед. Настройкаро интихоб мекунем. Дар ҷо музика ва звук аст ки метавонем музикаву звукмоно бикушем, гирон кунем. Мана гирон шуда ва бо ҳамин хел метавонем бикушем.
و چخلی که دسته خودش با طور автоматик در اینجا коробка чако пайдо шид که ما میتونیم коробка чако را بکشیم و اینجا کپلا чако пайдо میشود و همین خیلی با میارم یک جا میکنیم و پول کار کنیم و زیاد کردن میگیریم. بیر یعنی خیرسه میکشیم. ҳозир таймер 0 нишон додаиста ва бо 3 рубин мо метавонем бо 30 рубин мо ҳамеро гирён кунем. пулкоркунӣ мо як баробар зиёд мешавад ёки бо 3 реклама метавонем гирёнш кунем. тамошо мекунем рекламаро, пулкоркунимона як баробар зиёд мекунем. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем иҷара то истиз нависаga ҳамин значокро интихоб мекунем. аморо гуфтаистед ки раунди 6 даки омаде баъд метавонем иҷара ҳуй кунем. дар поён ҳамин значокро интихоб мекунем. дар инҷо бошад мо силкаро копировать мекунем, дӯстонмон роӣ мекунем. ҳар касе ба силкаи мо регистратсия кард 20% кор мекунем. ва агар ҳар касе ҳамин бозии пулша гирифтак мо 1900 тангаи дига кор мекунем. Friends дар инҷо ҳар касе ба силкаи мо регистратсия кардагӣ боша нишонаш метавад. Reverse дар инҷо ҳар касе ки пул гирифтагӣ боша, ай ҳамин бозии ба силкаи мо регистратсия кардагӣ боша ва пул гирифтагӣ боша нишонаш метавад. ва ҳозир нолай барое ки ман нав возира сар кардам. барои силкаро копировать кардан share линка зер мекунем, силкаро копировать мекунем, дӯстонмонро роӣ мекунем, бо дӯстонмон пул бисёртар кор мекунем. код innovation-ро зер мекунем. метавонем ҳамин кода дӯстонмонро роӣ кунем ва бо дӯстонмон пул бисёртар кор кунем. ва шумо метавонед ҳамин кода истифода баред, метавонед ҳамин кода бизанед ва дополнительный бонус пул кор кунед. барои кода истифода бурдан ҷа fill in the code нависондага ҳаминро зер мекунем. дар ҳамин ҷа ҳамин кода ставид мекунем. кода ставид кардем конфирм мебарем, ҳамин конфирма зер мекунем ва дополнительный бонус пул кор мекунем. мегзарем ба таври асосӣ яъне пулгирӣ. барои пуломона гирифтан аз тарафи дасти чап ҳамин значокро интихоб мекунем, яъне значоки PayPal. инҷа PayPal нишондагиене ки дар дига кашлокҳо ҳам мешавад пулотонро бигиред. инҷа моро нишон додааст ки имрӯз пуломона метавонем дар кашлоки PayPal, Payeer, iRTM, Gcash, Danacash ва ҳамин кашлокҳода метавонем пуломона бигирем. ё мо Payeer кашлокро мекушем, мебинем минимал каш чанд қадар аст. минимал каш якум боре ки пул мегиред 20000 танга, дуюм борда боша 35000, сеюм борда 50000 ва чорум борда 160000 танга мешавад. 20000 тангаш 1 USDT мешавад, 35000 тангаш 1.80, яъне $1.80 мешавад. 50000 тангаш $3 мешавад, 160000 тангаш $10 мешавад. ва кор ки кардем инҷа ҳамин кашлоки Payeer-тонро менависед. агар шумо дар ягон кашлоки дига гирифта бошад, ҳамон рақами кашлоктонро менависед. рақами кашлоктонро нависонед ва ready now ҳаминро зер мекунед, пул дар баланси шумо мегзарад. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.